Кумитаи андоз аз алифбонк пардохти андозҳои иловагӣ ва ҷаримаҳои онҳоро барои соли 2019 талаб доранд. Мо мехостем шумо шахсан бигӯед ки ин баҳс кай сар шуд ва аслан чӣ меҳад кумита? Ташаккури зиёд барои савол. Пеш аз ҷавоб додан ба ин савол каме вобаста ба таърихи он санҷишҳое ки мо гузаштем кӯтоҳ маълумот медодам ба фикрам ҷоиз мешуд. Аз лаҳзаи таъсис намудани ташкилоти қарзии хурди алиф сармоя то ба имрӯз мо 4 санҷиши ҳуҷҷатии андозро паси сар намудаем ва дар соли 2019 моҳи ноябр ҳатто бо ифтихорнома барои софдилона иҷро намудани ӯҳдадориҳои андози худ сарфароз гардонида шуда будем. соли 2020 моҳи ноябр бо хоҳиши худи мо санҷиши ҳуҷҷатии мавзӯи андоз аз фоида барои соли 2019 аз ҷониби раёсати андозсупорандагони калони кумитаи андози назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон гузаронида шуд. Аввалои моҳи декабр ба мо санади санҷишӣ ва қарори дахлдори кумитаи андози ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод гардид ва аз ҳамин лаҳза бо хулосаҳои санҷишгар розӣ набудем ва бинобар ин аз ҳамин лаҳза сар карда баҳси мо бо кумитаи андоз оид ин масъала оғоз гардид. Кумита аз чӣ норозӣ аст? Аслан сари кадом мавзӯъҳо баҳс доред шумо? Агар фаъолияти соли 2019 худро мо ба назар гирем, дар соли 2019 фоидаи тозаи мо каме зиёдтар аз маблағи 500 000 сомонӣ буд. Дар худи ҳамин муҳлат мо зиёда аз 6 миллион сомонӣ андоз супорда ҳастем, андозҳои гуногун ва яъне ба сари ҳар як сомон фоидаи тозае ки мо кор кардаем тақрибан зиёда аз 11 сомон мо андозҳои гуногун ба буҷаи ҷумҳурӣ пардохт намудаем. Барзами ин дар натиҷаи ҳамин санҷиши охирони андозие ки гузаронида шуд, кумитаи андоз бар он ақида аст ки мо иловатан боз тақрибан 1,2 миллион сомон андоз аз фоидаи иловагиро бояд пардохт намоем. Ба ин 1,2 миллион сомон инчунин замима мегарданд, яъне 400 000 сомонӣ тақрибан ҷаримаҳо ва фоизҳо. Дар умум кумитаи андоз аз мо хоҳиш дорад ки 1,6 миллион сомон, тақрибан 1,6 миллион сомонӣ андоз аз фоида бо ҷаримаҳош пардохт намоем. Дар санади санҷишгар аслан 3 нуқта буданд вобаста ба пардохт намудани андозҳои иловагӣ. Бо яке аз онҳо мо пурра розӣ шудем, зеро он дар асл вуҷуд дошт ва қонунӣ буд он талаби кумитаи андоз. Вобаста ба ду гӯем масъалаҳои дигаре ки мо мавриди баҳс қарор додем, ин вобаста ба яъне яку як бора тарҳ накардани хароҷоти мо вобаста ба пардохт намудани музди меҳнат барои барномасозон мебошад. Яъне ин чӣ маънӣ дорад? Агар мо барои ҳисоби дурусти андоз аз фоида 3 чиз муҳим аст. Яъне даромади умумии шумо, хароҷотҳои шумо. Вақте ки шумо аз даромади умумӣ хароҷотҳоро тарҳ кардед, фоидаи андозбандишавандаи шумо муайян мегардад ва аз рӯи ҳамин фоида меъёри андозро татбиқ намуда маблағи андози шумо ҳисоб карда мешавад. Дар ҳамин ҳолат қонунгузорӣ пешбинӣ менамояд ки баъзе хароҷотҳои воқеие ки шумо дар фаъолияти соҳибкории худ яъне харҷ мекунед, барои мақсадҳои ҳисоби андоз аз фоида онҳоро аз даромади умумӣ тарҳ кардан мумкин нест. Ана акун вобаста ба масъалаи оё ҷоиз будани тарҳ намудани хароҷоти мо вобаста ба пардохти музди маош ба барномасозон дар кодекси андоз гӯем ду меъёре вуҷуд дорад ки муносибатҳои вобаста ба ҳамин масъаларо ба тарзи дигар танзим медарорад. Қисми дуи моддаи 122 кодекси андоз пешбинӣ намудааст ки хароҷотҳо барои ба даст даровардани дороиҳои ғайримоддӣ яку якбора аз даромади умумӣ тарҳ карда намешавад ва бояд ҳамчун маблағгузорӣ ба
ба даст овардани воситаҳои асосӣ бояд ҳисоб карда шавад ва тариқи ҳиссаҷудокунии истеҳлокӣ бо меъёри 10% ҳар сол, яъне аз даромади умумӣ тарк карда шавад. Ин чӣ маъно дорад? фарз мекунем шумо бонк ҳастед. даромади умумии шумо 10 миллион сомонӣ. хароҷотҳои шумо вобаста ба даст овардани ҳамин даромад 9 миллион сомонӣ. фоидаи андозбандии шумо 1 миллион сомонӣ мешавад. вақте ки мо меъёри андози фоидаро татбиқ мекунем 23%, андози аз фоидаи шумо барои ҳамин сол бояд 230 000 сомонӣ бошад. ин тавре ки мо ҳисоб кардем. ана акун биёед фарз кунем ки масалан хароҷотҳое ки шумо ҳисоб кардед, дар он қисмате аз онҳо ин гӯем музди маоши барномасозон ва дигар андозҳои вобаста ба ҳамин музди маош мебошанд, масалан андоз аз даромад ва андози иҷтимоӣ. биёед фарз кунем ки ҳамин музди маоши барномасозон барои навистани барномаҳо барои худи шумо дар ҳамин давра 2,5 миллион сомониро ташкил медиҳанд. кумитаи андоз бар он ақида аст ки шумо аз 10 миллион сомонӣ 9 миллион сомониро хароҷот ба набаред, танҳо 6,5 миллион сомонӣ, дуруст? 2,5 миллион сомониро агар мо аз 9 миллион сомонӣ тарк кунем, 6,5 миллион сомонӣ мешавад. 6,5 миллион сомонӣ танҳо ҳамин маблағро шумо ба хароҷот бурда метавонед. дар натиҷа фоидаи андозбандишавандаи шумо 1 миллион сомонӣ нев 3,5 миллион сомонӣ мешавад. ана акун аз 3,5 миллион сомонӣ агар мо 23% татбиқ кунем, яъне 3,5 маротиба маблағи андози шумо барзиёд пардохт мегардад. мавқеи мо чӣ аст вобаста ба ин? мавқеи мо он аст ки дар кодекси андози ҷумҳурии Тоҷикистон дар моддаи 122 қисми 3 пешбинӣ шудааст ки он хароҷотҳо барои ба даст даровардани дороиҳои ғайримоддӣ ки барои ҳисоби фоидаи андозбандишаванда аллакай ба тарҳ бурда шудаанд, дуюмбора ҳамчун ҳиссаҷудокуниҳо ба воситаҳои асосӣ бояд ҳисоб нагарданд. яъне он маъноро дорад ки қисми 3 моддаи 122 ба мо ҳуқуқ додааст ки мо ҳамон хароҷотҳое ки вобаста ба музди маоши барномасозон ҳастанд, яку як бора дар ҳамон давраи андоз пурра ба хароҷотҳои тарҳшаванда барем ва онро аз даромади умумӣ яъне тарҳ намоем. ин он як гӯем мавқеи гуногуни мо ва кумитаи андози ҷумҳурии Тоҷикистон вобаста ба якум масъала аст. ва бояд зикр кард ки дар асл соли 2018 дар кодекси андоз бисёр як принсипи муҳим барои андозсупоранда ворид гардид. моддаи 2 прим дохил карда шуд ва қисми 4 он пешбинӣ менамояд ки дар ҳолати пайдо шудани ягон духурагӣ ё номувофиқӣ байни меъёрҳои гуногуни кодекси андоз, мақомоти андоз ё суд қарорро бояд ба фоидаи андозсупоранда қабул намояд. яъне ҳангоми ба вуҷуд омадани гуногунфаҳмӣ байни меъёрҳои гуногун бартарият бояд ба манфиатҳои андозсупоранда дода шавад. дар ҳамин ҳолат мо фикр мекунем агар мавқеи кумитаи андоз он бошад ки инҷо нисбати шумо ин қисми 3.122 татбиқшаванда нест ва қисми 2ро мо бояд татбиқ кунем, дар ин ҳолат ҷавоби ҳуқуқӣ он мешавад ки дар ин ҳолат байни қисми 2 ва қисми 3 камтар гуногунфаҳмӣ вуҷуд дорад ва дар ҳолати мавҷуд будани гуногунфаҳмӣ бо дар назар дошти ҳамон банде ки мо гуфтем, қарор бояд ба манфиати андозсупоранда қабул гардад. дуюм масъалае ки мо вобаста ба он бо мақомоти андоз мавқеъҳои гуногун дорем аз ҷиҳати ҳуқуқӣ, ин баҳс вобаста ба тарҳ намудани хароҷоти рекламавӣ, монанди ҳамон чизе мисоле ки ман овардам, яъне фарз мекунем барои ривоҷу равнақ ё расонидани кору маҳсулот ё хизматрасонии худ соҳибкорон маҷбур ҳастанд ки ҳамон молҳои худро реклама намоянд. барои реклама намудан хароҷотҳои зиёд сарф мешавад ва мақомоти андоз бар он ақида аст ки меъёре ки дар низомномаи калкулятсияи арзиши аслии молу маҳсулот дар ташкилотҳои ҷумҳурии Тоҷикистон ки бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон соли 99 қабул карда шудааст ва дар асоси он фармони вазорати молия аз 2001 низ амал мекунад, яъне кумитаи андоз бар он ақида аст ки аз рӯи ин ду санади меъёрии ҳуқуқӣ на ҳамаи хароҷотҳои рекламавиро андозсупорандагон ҳуқуқ доранд ба ҳамчун хароҷоти тарҳшаванда бо мақсади андозбандӣ ҳисоб намоянд. яъне меъёрҳои маҳдуд ҳаст, аслан гирем тақрибан 0.1% аз даромади умумӣ. яъне ин чиро дар назар дорад?
фарз кунед ҳамон гуфтем 10 миллион сомонӣ даромади умумӣ доштед, 9 миллион сомонӣ хароҷот. фарз кунем ки аз ҳамон 9 миллион сомонӣ хароҷоти шумо 1 миллион сомонӣ ин ҳамон хароҷоти рекламаи шумо буд барои ба даст овардани фоида. Мавқеи кумитаи андоз он аст ки аз 1 миллион сомонӣ хароҷоти реклама ки доред, бо дар назар дошти он ду санаде ки ман гуфтам, танҳо 10500 сомониро шумо ба хароҷоти тарҳшаванда бурда метавонед, боқимонда маблағро шумо ба хароҷоти тарҳшаванда намебаред ва он фоидаи андозбандишавандаи шуморо мутаносибан зиёд мекунад. мавқеи мо он аст ки ин ду санад вобаста ба он бандҳое ки кумитаи андоз ба он такя мекунанд, ба кодекси амалкунандаи андоз мутобиқат намекунанд ва қисми қонунгузории амалкунандаи кодекси андоз нестанд. сабаби аввал он аст ки ин санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ дар асоси ё мутобиқи кодекси андози амалкунанда қабул нагардидаанд. дуюм масъала он аст ки дар худи моддаи 112 қисми 9 зербанди охиронаш омада шудааст ки тарҳ нисбати хароҷотҳое иҷозат дода намешавад ки агар чунин хароҷот аз меъёрҳои дар ҳамин боб пешбинӣ шуда барзиёд бошад. яъне дар ҳамин боб маънои онро дорад ки боби 18 кодекси андоз. зиёда аз он дар кодекси андоз ягон меъёре нест ки пешбинӣ намояд вобаста ба хароҷоти реклама вазорати молия ё ягон мақомоти дигар маҳдудиятҳоро бояд пешбинӣ кунад. масалан дар ҳолати хароҷотҳои намояндагӣ ва ё гузарондани ҷашну чорабиниҳо дигари дигар чунин меъёр ҳаст дар кодекси андоз. яъне кодекси андоз пешбинӣ мекунад ки ҳангоми гузарондани чунин маъракаҳо, чорабиниҳо ва бурдани хароҷотҳои намояндагӣ ҳамон хароҷот дар меъёрҳое ки вазорати молияи ҷумҳурии тоҷикистон муқаррар кардааст барои мақсадҳои андозбандӣ ба тарҳ бурда мумкин аст. дар ҳолати реклама чунин меъёр нест ва бинобар ин мо фикр мекунем ки инҷа он ду санад ба меъёрҳои кодекси андоз мутобиқат намекунад ва бартарият бояд ба меъёрҳои бевосита кодекси андоз дода шавад ва он татбиқ карда шавад. ин он ду масъалае ки байни мо ва кумитаи андоз оиди онҳо баҳс ба вуҷуд омадааст. бисёр хуб. худи қонунгузорӣ дар мавриди замоне ки баҳс чӣ мегӯяд? чун ин мувофиқи ҳисобҳо вақте ки баҳс давом мекунад, ҳар рӯз ба маблағе ки кумитаи шумо талаб мекунад як миқдори муайян ҳамарӯза изофа мешавад. 0.05% ба фикрам. дуруст. ин дар замоне ки баҳс давом мекунад боз дошта мешавад ё ки ҳамарӯза ин пул илова шудан мегирад? бале, қонунгузории андоз инҷо пешбинӣ кардааст ки пешниҳод намудани шикоят аз ҷониби андозпоранда асос барои боздошт намудани ҳисоби ин фоизҳо намегардад. яъне ин фоизҳо ҳисоб гардан мегиранд то қабул шудани қарори ниҳоӣ вобаста ба ин масъала. хуб, шумо агар хато накунам дар як марҳилаи судӣ кор ба нафи шумо ҳал нашуд. дуруст. ва шумо шикоят бурдед. дуруст. мехоҳед ки дар зинаҳои болотари додгоҳӣ ин мавзӯъро чиз кунед. бо назардошти таҷрибаи ширкатҳои калони дигаре ки дар тоҷикистон ҳамин гуна баҳсҳоро бо кумитаи андоз доштанд, агар рафту дар сатҳи миллӣ мавзӯъ ба манфиати алифбонк ҳал нашуд, оё шумо ният доред ки ин мавзӯъ дар сатҳи байналмилалӣ матраҳ кунед қазияи додгоҳитон? ҷавоб ба ин савол не. мо нияти ба ягон додгоҳи байналмилалӣ муроҷиат карданро надорем, зеро чунин баҳсҳо дар дохили салоҳияти судҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон мебошанд. яъне ягон додгоҳи байналмилалӣ ваколат ё салоҳияти баррасӣ намудани баҳси як ширкати ватаниро бо мақомоти андоз надорад. бисёр хуб. ҳамин маблағе ки кумитаи шумо талаб мекунад, то чӣ ҳад метавонад ба кори шумо халал расонад? ман дар назар дорам аз нигоҳи иқтисодӣ чӣ зарбае метавонад расонад ба бубинед, агар имрӯз нигоҳ кунем дар муқоиса ба он сармояе ки мо дорем, маблағи 1.6 миллион он қадар маблағи гӯем калоне нест ки ба вазъияти молиявии мо таъсири сахте расонад. ва муҳим он аст ки мо бояд имрӯз гӯем мавқеи
мақомоти андозро вобаста ба андозбандии ҳамин масъала аниқ муайян кунем. ин барои чӣ лозим аст барои мо? Барои дар оянда ҳангоми фикр кардан оиди гӯем бизнес модели худ мо чунин мавқеи комитаи андоз ё мақомоти андозро ба назар мегирем. Айни замон ростӣ мо сари ин масъала чуқур фикр кардагӣ нестем ва дохилӣ низ пурра онро муҳокима кардагӣ нестем. Вале як чизе ки масалан ҳозир сари ман меояд, ин он масъала аст ки шояд мо аз он ширкате ки дар Ӯзбекистон дорем бисёртар истифода намоем. Яке аз ширкатҳои мо дар Ӯзбекистон масалан резиденти IT парк мебошанд. Ва агар мо муқоиса кунем гӯем сарбории андозро дар ҷумҳурии Ӯзбекистон бо ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин ҷо хело баланд аст. Дар мо хело баланд аст. Барои мисол дуруст ҳамун масъалаи якуме ки мо гуфтем вобаста ба он ки мақомоти андоз бар он ақидаанд ки тамоми хароҷотҳои мо вобаста ба пардохти музди маош ба барномасозон бояд яку якбора ба тарҳ бурда нашавад. Масалан агар ҳисоб кунем, шумо фарз мекунем як барномасоз доред ва гӯем барои осон кардани ҳисобҳо 100 сомон ба он кас музди маоши тоза медиҳед. Шумо хуб медонед ки барои он кас 100 сомон гирифтан 13% андози даромад, 1% андози иҷтимоӣ аз ҷониби худи ӯ бояд пардохт гардад, яъне 14% зам карда мешавад. Албатта он замкунӣ камтар ҳисобҳои худро дорад, вале барои осон гуфтан мо биёед фарз мекунем ки ҳамин хел аст, он рақамҳо шояд тағйироти зиёд наёбанд. 14% бар зами ин кордиҳанда бояд 25% андози иҷтимоӣ пардохт намояд. Ана акнун мақомоти андоз мегӯянд ки ин 145 сомониро шумо яку як бора ба хароҷоти тарҳшаванда набаред. Ин ба он оварда мерасонад ки ин 145 сомонӣ дар фоидаи андозбандишавандаи шумо мешинад ва аз ин маблағ бояд боз 23% дигар шумо андози фоида пардохт мекунед соли якум. Соли оянда ба 10% ҳамчун ҳиссаҷудокунии истеҳлокӣ кам мекунед. Дар натиҷа ҳамон маблағ тақрибан ба 79 сомонӣ мерасад. Яъне 100 сомон он музди маоше ки тоза барномасози шумо дар Тоҷикистон мегирад ҳангоми таҳияи барнома барои худи ҳамон ширкат, 79 сомони дигар вобаста ба ҳамин 100 сомон андозҳо дар намуди гуногун ба буҷаи давлат мераванд. Дар муқоиса агар бо Ӯзбекистон мо ҳамин масъаларо бинем, яъне агар шумо ширкате дошта бошед ки резиденти IT парки Ӯзбекистон аст ва музди маош ба барномасоз 100 сомон пардохт кунед, дар он ҷо фақат як намуди андоз 7.5% андози даромад пардохт мекунед ва ба ҳамин тамом. Яъне 100 сомоне ки он ҷо пардохт мекунед ҳамаги 8 сомон андоз месупоред дар Ӯзбекистон, дар Тоҷикистон 100 сомон. Агар масъала вобаста ба таҳия намудани таъминоти барномаи барои худӣ бошад, истифода мешавад, яъне 79 ба 8. Бинобар ин бо дар назардошти ҳамин вазъият фикр мекунам ки шояд каме масъалаи ҷалби бештари барномасозонро мо дар Ӯзбекистон баррасӣ намоем. Вале айни замон ин чиз гӯем фикрҳои пешакии мо ҳастанд, мо онро муҳокимаи чуқур кардан. Ин эҳтимол аст мақсади асосӣ айни замон то охир бурдан ин баҳсе ки мо дорем. Бисёр хуб. Ман мехоҳам як саволи дигар берун аз паҳлӯи ҳуқуқии ҳамин баҳсиям. Масалан вақте ки баҳси шумо дар шабакаҳои иҷтимоӣ дар расонаҳо доғ шуд, бисёриҳо аз Алифбонк ҳимоят карданд ва гуфтанд ки масалан агар Амрикоро дар бахши технологияи иттилоотӣ, фанновариҳои иттилоотӣ бо Google дигар ширкатҳо агар мешиносанд, ҳамин рисолата дар Тоҷикистон Алифбонк дорад. ва дар ҳоле ки Тоҷикистон мехоҳад ки иқтисоди рақамиро рушд диҳад ва ба ин мақсад соли гузашта дар Тоҷикистон як ниҳоди махсус ташкил шуд, агентии технологияи иттилоотии нави Тоҷикистон. фикр мекунед ки ҳамин гуна агар мумкин бошад монеагузорӣ гуфтан ё ҳамин гуна баҳсҳои андоз, баҳсҳои нозук ки ба вуҷуд меянд, чӣ қадар барои расидани Тоҷикистон ба ҳамин ҳадафҳо монеа мегузорад, ё дилсардӣ ба вуҷуд меорад, ё ноком мекунад ширкатҳои ки ҳамин ятора? Дар асл мо ҳамчун соҳибкор
бояд доимо умед аз он дошта бошем ки пагоҳ аз имрӯз беҳтар мешавад, новобаста аз он ки чӣ гуна монеаҳо сари роҳи мо мешаванд. Масалан дар шароити имрӯзаи Тоҷикистон мо тавонистем ки дар гӯем 7 сол аз ширкате ки бо сармояи оинномавӣ танҳо 1 миллион сомонӣ масалан таъсис дода шуда буд, дар муддати 7 сол дороиҳои онро зиёда аз 300 маротиба афзоиш диҳем. ин худ аз он шаҳодат медиҳад ки дар Тоҷикистон ба ҳар ҳол шароитҳои мусоид ҳаст ва барои пеш бурдани гӯем фаъолияти соҳибкорӣ ва тасдиқи он гӯем ин ҳамон 7 сола фаъолияти мо аст ва натиҷаҳои молиявӣ ва ғайримолиявии мо. бештар мо фикр мекунем аз он натиҷаҳои молиявие ки мо ба даст овардем, барои мо муҳим аст он натиҷаҳои ғайримолиявие ки мо ба даст овардаем. Масалан аслан масалан таъсис додани ҷойҳои нави кори зиёда аз 500 ҷойи кори таъсис додан, ҷалби бештари мутахассисони дохилӣ барои бисёр масъалаҳои муҳим. ва вобаста ба он саволи шумо баргашта, мо доимо умед дорем ки пагоҳ аз имрӯз дида хубтар мешавад ва он масъалаҳое ки мо имрӯз мебардорем, мақсад низ аз ҳамон аст ки аз ҳамин чиз яъне он мушкилиҳое ки ҳаст барои оянда ҷиҳати танзим намудани онҳо роҳҳои беҳтар яъне фикр карда шаванд. ва ҳозир мо бисёр шунида истодаем ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон сару садо оиди таъсис намудани IT паркҳо ба монанди дигар давлатҳо пайдо шуда истодаанд ва ин хеле хуб аст ва фикр мекунем ки аз он гӯем таҷрибаи давлатҳои ҳамсояи наздик ва дур мо агар истифода намоем, фикр мекунам ин масъалаҳоро ба осонӣ метавонем ҳал кунем ва шароити беҳтаре барои он ширкатҳое ки мехоҳанд дар иқтисоди рақамӣ яъне инкишоф ёбанд, шароитро хеле ҳам беҳтар кунем. Ташаккур барои суҳбат. Умедвор ҳастем ки дар ин баҳси шумо адолат таъмин шавад. Ташаккури зиёд.